در باره программаи Muslim Pro ба шумо камтар маълумот диҳам. барномаи қуллай аст барои истифодаи ҳар як мусалмон. барномаи хубе аст. ҳозир аввал дохили барномаро ман ба шумо нишон медиҳам ва баъдан аз куҷо дарёфт карданашро ҳам мегӯям. масалан, компас дорад барои нишон додани қибла, яъне қибла дар кадом тараф аст. хош, вақтҳои намозро нишон медиҳад. дар кадом гӯшаи дунё ки набошед. масалан, ман дар Санкт-Петербург ҳастам. ҳамаи вақтҳои намозро нишон медиҳад. масалан, ҳозир ина дар пеш намози аср аст. гоҳ-гоҳ реклама ҳам мекунад. хош, баъдан Қуръон дорад. мана бо забони тоҷикӣ Қуръон дорад. агар хоҳед метавонед ки гӯш кунед, метавонед ки бихонед бо забони русию, арабию, англисию, тоҷикию. хулоса чунин як барномаи хубе ҳаст. бозам мана масалан календар ва над маконҳое ки чизҳои ҳалол дар он ҷо ҳастанд, масалан ресторанҳо, дигар ошхонаҳо, дигар чизҳо, ё ин ки масҷидҳо, ё ин ки китобҳое. агар масалан скачат кардан хостед, наманам популярноро меҷиқед ва аз он ҷо мегиред. боз ҳаст мана масалан 99 номи худо. хош, дуоҳо, барнома барои тасбеҳ гуфтан. хош, мана масалан субҳаналлоҳ, субҳаналлоҳ, субҳаналлоҳ. хеле як вайҳои хуб дорад. боз ин ҷо ҳастак мана масалан пакетик приложениҳои исломӣ масалан медироем. скачат мекунед чизе ки дар корду бошад. мана масалан барои ҳисоб кардани закот. агар масалан шумо бояд бошед ки закот додан сари шумо фарз шуда бошад. хулоса чунин як барномаи хубе ҳаст. марҳамат истифода кунен. бисёр қулай аст. дар айфон, дар андроид, дар ҳама вайҳо мешавад. азбаски телефони ман айфон аст, ман аз App Store ин чиза дастрас мекунам, скачат мекунам. хош, ба App Store медароем. дар макони ҷустуҷӯ ё ин ки гӯем дар поисковой менависем. беҳтар бо забони англисӣ муслим. мана худаш баромад Muslim Pro. азан каран қибла гуфта Muslim Pro-ро пахш мекунем. ҳозир ин барномаро ба мо нишон медиҳад. хош, мана ҳамин барнома ман хел нишон медиҳад. хош, барои касе ки лозим бошад марҳамат, ё аз Play Market ё ки аз App Store метавонед ки дастрас кунед. ман азбаски ки аллакай ин программаро дорам, ман танҳо откритым ва ба забони англисӣ open навишта шудааст. ман ҳамина пахш мекунам. вақте ки шумо чунин ба шумо нишон медиҳад, масалан агар шумо аз Play Market скачат кунед, онҷо албатта боз дигар. хулоса ба ана ҳамин кнопкаи масалан open ё ин ки скачат, ана ҳамин ҷоро пахш мекунем ва барнома скачат мешавад, установид мешавад ва баъд медароеду дар он ҷо масалан шумо дар кадом шаҳр ҷойгир ҳастед, масалан шаҳратонро ё ин ки давлататонро менависед ва мувофиқи масалан интернет ба шумо нишон медиҳад ки масалан ба шумо қибла кадом тараф аст, вақтҳои намоз кадом вақт ҳастанд. хулоса барномаи хуб аст. марҳамат истифода кунед. бо шумо будам ман Саъдулло Беков.